Падари Достонбек Саримсоқов, нафаре ки ба гуфтаи мақомот дар рӯзҳои сафари президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба Қирғизистон дар шаҳрҳои Уш ва Бишкек инфиҷор ташкил карда ва ба талоши сӯиқасд ба ҷони раиси ҷумҳури кишвари ҳамсоя гуногор шуд, мегӯяд писарашро бегуноҳ зиндонӣ карданд. Мирзиёев рӯзи 5 сентябри соли гузашта ба Қирғизистон омад, вале писари маро 2 сентябр боздошт карданд. Ӯро айбдор намуданд, ки гӯё талош дошт Мирзиёев бинои сафорат ва калисоро тарк кунад. Гӯё писари ман ба танҳоӣ мехост якбора 3 таркишро амалӣ кунад. Дар чунин ҳолат вай бояд ҳадиақал як ҳаммаслак медошт. Ҳоло ман аз мақомот талаб дорам, ки воқеӣ будани ин айбҳоро исбот кунанд. Аммо то имрӯз ҳеҷ далели айбдории ӯ вуҷуд надорад, гуфт Хурсанбек Саримсоқов, падари Достонбек, сокини 30-солаи деҳаи ғайрати ноҳияи Қарасӯи Қирғизистон. Достонбек Саримсоқов рӯзи 2 сентябри соли 2017 аз сӯи мақомоти қирғиз боздошт шуд. Мақомот гуфтанд, ки дар манзили зисти ӯ як қалта моддаи тарканда ошкор шудааст. Падари Достонбек Саримсоқов мегӯяд, ки дар манзили писараш моддаи тарканда вуҷуд надошт.